ба қонуншиканиҳо роҳ додагиянд, вақте ки посредникҳо мекарданд, ин гапи хабарҳо аз байн рафт. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи сарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Москав чӣ гуфт? Ҳамин мавзӯъда суҳбат мекунем. Нафарҳое ки документотон тамом шудагие ва границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳед, агар рақамҳое ки дар экран мебирояд зангшон бизанед, одамои боваринок ва дилпуриянд, худо хоҳад кори шуморо буд мекунанд. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон зимни суханронияш дар ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Москав гуфтааст, Тоҷикистон ҷонибдори рафъи маҳдудиятҳо дар муомилоти мутақобилаи кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил мебошад. ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳо 12 декабр дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия баргузор гардид. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишваре, ки соли 2025 раёсати Иттиҳоди давлатҳои мустақилро ба уҳда мегирад, барои рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ ва саъю кӯшиши зиёд ба харҷ хоҳад дод. Хоҳӣ Расулзода зикр кардааст, монеа ва маҳдудиятҳо дар арсаи тиҷорат дар кишварҳои узви ин созмон то ба ҳол боқӣ мондаанд. Инчунин гуфтааст, ҳамоҳангсозӣ ва имзои созишнома аз ҷониби сарони кишварҳо дар самти рушди мошинсозии вазнин ва энергетика ва нақлиёт ҷойи муҳимро ишғол менамояд. дар ин ҷаласае ки дар шаҳри Москва баргузор гардид, гуфтанд ки соли 2025 ба ифтихори 80-солагии ҷашни ғалаба, соли сулҳу ваҳдат дар Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва соли 2026 соли ҳифзи саломатӣ эълон карда шавад. яъне ки солҳои 2025 ва 2026 тибқи нақша ҷаласаи навбатии шӯрои сарони Иттиҳоди давлатҳои мустақил соли 2025 дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. ёдовар мешавем ки шурӯъ карда аз 1 январи соли 2025 уҳдадории раёсати Иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Тоҷикистон мегузарад. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, дар мавзӯе ки як ҷаласае дар шаҳри Москва баргузор гардид, мо камтарак ба шумо маълумот расонидем. акнун комментарияҳоро мехонем, бо диққат то охирша гӯш кунед. як нафар нависондаи ҳамин чорни списка 70% одаморо касал карда. бародари азиз, мо ҳар чизе ки пешкаши шумо мегардонем ба манфиати шумо мегем, яъне роҳҳои ҳалли мушкилиҳоро ба шумо гап мезанем. мо аз пеши худмон ҳавоаки ҳар чиза гирифта гап назанем. бародари азиз, Умар Нематов нависонда, Россия ира эълон кардагӣ нест, дар ягон ҷо нишон наметаҳанд ки фалон мигратсия ҳамин хел гуфта. ин сафсатаҳои мақсад дар инҷа чизи нависондаи дуруст нанависондаи гапа, ин чиз ягон сафсата нест. мумкин барои ту сафсата бошад, лекин бовар мекунӣ намекунӣ, тра ҳеҷ кас маҷбур намекунад. яъне ки ин рӯйхата вазорати корҳои дохилии Русия нашр кардагие ки 120 000 шаҳрванди Тоҷикистон ба қонуншиканиҳо роҳ додагиянд ва номшон дар чорни списка биромадагие. Амин нависонда, акаи Сорбон, аҳамият нате ҳар хел гапора. худованд нигаҳбонот бародар. мо аҳамият наметем, мо одами бада ба худованд меспорем. барои одами баақл ин ҳамин қадар гап басанда. як нафар нависонда, ассалому алайкум ака, трудовой договор накунӣ, месӯзад чӣ мешавад? вақте ки шумо трудовой договор намекунед ва ира бо патенти худтон ба МВД Россия уведомление рӯй намекунед, бале патенти шумо месӯзад ва вақте ки патент бусӯзад, фаромӯш накунед ки шумо бори дуюм повторна дар ҳамун муддат патент гирифта наметавонед. ин минус шай бародар. як нафари дигар нависонда, ассалому алайкум акаҷон, созен ма сертификата айдигаҷо оварда сахаровада супоридум, мада патент отказ кард, ма граница перескат када обратно спорум. мешава акаҷон, илтимос ҷавоб диҳед. мо 10 бораҳо дар видеоҳои худмон мегем ки ҷойҳое ки давлатӣ муқаррар шудагие, ҳамунҷа бинед мақсад имтиҳон биспоред, аз ҳамунҷаҳо сертификат бигиред. ин сертификат тайёр кардан дигар корҳо, вақте ки посредникҳо мекардан, ин гапи хабарҳо аз байн рафт ва ба ихели хатогиҳо роҳ натиҳед, чунки ҳамхели сарсон ва саргардон мешавем. боз бародар, вақте ки отказ омадагӣ бошад, граница бигзарен, як бор як чанд муддат бутонен, агар дар дигар ҷо бесен, баъд ворид бошен, мақсади плюси шумоe. Комрон нависонда, ассалому алайкум ака, ман ҳамаи документҳоам қонунӣ, номи ма дар рӯйхати сиёҳ биромада, чӣ хел ҳаллаш кунем?
бародари азиз, вақте ки бо тариқи ягон ашибка номи шумо дар ҳамун рӯи хат ворид мешавад, шумо метавонед рафта муроҷиат кунед ба намояндагии вазорати меҳнат. дар уҷа паспортона пешниҳод мекунед, тафтиш карда мебароянд дар ҳақиқат ки ягон нарушенӣ набошад, ягон қонуншиканӣ набошад, имконияти аз рӯйхат баровардани ном вуҷуд дорад. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, чӣ хел кунем бо шумо як суҳбат кунем, номери ёки телеграм мемонди нағз мешид. дар чанд видеоҳо мондагӣ будем бародари азиз, бо дар ягон видеои дигар гап мезанем. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, документ тамоман надорам, тоҷикистон барам сразу омада метавонам ё 3 моҳ пас, илтимос ҷавоб медодем, раҳмати калон. 3 моҳ пас ё сразу шаҳозир як тараф монем. вақте ки шумо документ надоред, аз Россия баромаданӣ мешавед, дар таможни контрол имконият ҳастад ки аз шумо регистратсиятона, патентона, мигратсиони картатона пурсанд ва шумо дар ҳамон ҷо ки пешниҳод карда натонед, шуморо запрет мекунанд, баъд равонтон мекунанд. як нафари дигар нависондае ки: ассалому алайкум акаи сорбон, нархҳои патент кай мебурояд? ҳозираш аниқ нест, мумкин ягон ҳафта пас рӯйхат бубурояд ва нархи навои патент дар кадом шаҳри Россия чанд рубл мешавад, ҳамаш аниқ мешавад ва худо хоҳад морам видео карда гап мезанем. як нафар нависонда: салом, ман аз корона қарздор доштам, тоҷикистон омадам, акнун чӣ мешавад? ана ҳамин қарздор будан ё ягон штрафа пардохт накардан монеа мешавад ки шуморо запрет навез кунад, ё ки монеа мешавад ки номи шумо дар ҳамин рӯйхати сиёҳ бубурояд. барои ҳамин қарз аз сари вақт пардохт кунед. ҳозир мисол пардохт кардагӣ набошед, ҳамура пагашат бикунед, чунки ба зарари хитон мебошад аз ҳар чизе ки саркашӣ мекунед. тамошобинони азиз ва гиромии қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.